Рӯзи қиёмат Аллоҳ ҷалла ҷалолаҳу ду инсони гунаҳгорро ҳукм мекунад ба дӯзах. Яке аз онҳо тарафи дӯзах медавад ва дигаре оҳиста оҳиста меравад ва ҳар лаҳза тарафи қафо нигоҳ мекунад. Аллоҳ ҳар дуи онҳоро фарёд мекунад ва ба шахсе ки давида буд мегӯяд: ту барои чӣ медавӣ? Оё намебинӣ дар пеш оташ аст? Мегӯяд: ё Аллоҳ, дар дунё туро нофармонӣ кардам ва ба сабаби нофармонии ту имрӯз барои ман дӯзах файсала шудааст. Ман фикр кардам алон фармонбардорӣ кунам, шояд ки ту хуш шавӣ. Ва аз шахси дуввум мепурсад: ту барои чӣ ҳар лаҳза тарафи қафо нигоҳ мекардӣ? Ин шахс мегӯяд: ё Аллоҳ, ман дар дунё аз бандагони некат шунида будам ки ту бисёр бахшандаву меҳрабон ҳастӣ. Барои ҳамин ҳар лаҳза бо умед тарафи қафо нигоҳ мекардам. Алон шаъни меҳрубонии ту маро бармегардонаду ман аз оташи дӯзах раҳоӣ меёбам. Аллоҳи меҳрубон мефармояд: биравед дохили ҷаннат шавед, ман гуноҳони шуморо бахшидам. Аллоҳ ҷалла ҷалолаҳу ба ҳар баҳона бандагонашро мебахшад. Ин чунин рӯзи қиёмат як шахси дигарро як савобаш намерасад. Аллоҳи меҳрубон мефармояд: бирав як савоб дарёфт кун, ҷаннат меравӣ. Ин шахс меравад, талош мекунад назди падару модар, зану фарзанд, хешу ақрабо. Хулас касе ба ин шахс як савоб намедиҳад. Ин шахс аз рӯи ноумедӣ овоз мебарорад, вой мегӯяд. Дар ҳамин ҳол як шахс мешунавад, мепурсад: барои чӣ вой мегӯӣ? Чӣ шудааст бо ту? Ин мегӯяд: як савобам намерасад. Аз паси ҳамон гаштам, касе ба ман надод. Акнун ман дӯзах меравам. Ин шахс мегӯяд: ин тавр бошад муборак, корат буд шуд. Ин ҳайрон мешаваду мепурсад: чӣ тавр? Ин шахс мегӯяд: ман худ як савоб дорам, хоҳам нахоҳам дӯзах меравам, бинобар ин туро медиҳам, бирав ҷаннат роҳат кун. Ин шахс давон давон назди Аллоҳ ҷалла ҷалолаҳу меояду мегӯяд: ё Аллоҳ, кори ман буд шуд. Аллоҳи меҳрубон мефармояд: чӣ тавр буд шуд? Ин мегӯяд: фалон бандаи ту гуфт ман медиҳам бароят савоб. Аллоҳ ҷалла ҷалолаҳу мефармояд: фарёд кунед онро назди ман. Он шахс меояд. Аллоҳ ҷалла ҷалолаҳу мепурсад: ба ин шахс ту савоб медиҳӣ? Мегӯяд: бале, медиҳам. Аллоҳ мефармояд: барои чӣ медиҳӣ? Имрӯз модар барои фарзанди худ намедиҳад. Ин шахс мегӯяд: ё Аллоҳ, ман худ як савоб дорам, бо ин як савобам хоҳам нахоҳам дӯзах меравам, барои ҳамин медиҳам то ин ки ин бандаи ту ҷаннат равад. Аллоҳи меҳрубон мефармояд: чӣ ту имрӯз аз ман мехоҳӣ сахитар бошӣ? Аз ман сахитар нест. Биравед ҳар дуи шумо дохили ҷаннат шавед. Аллоҳ ҷалла ҷалолаҳу бисёр бахшандаву меҳрубон аст. Як деҳотӣ назди Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам омаду пурсид: ман юҳасибуна явма алқияма? Ё Расулаллоҳ, дар рӯзи қиёмат кӣ моро ҳисобу китоб мекунад? Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: Аллоҳ. Ин шахс гуфт: ин хушбахтист, хушбахтӣ. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам пурсиданд: барои чӣ ин тавр мегӯӣ? Гуфт: инна алкарима иза қадара афаҳ, иза ҳасаба самаҳ. Подишоҳи меҳрубон вақто ки ҳисобу китоб гирад ҳам мебахшад. Барои ҳамин мегӯям. Аллоҳи бахшандаву меҳрубон гуноҳони ҳамаи мо ва шуморо бибахшад ва дохили ҷаннат гардонад бидуни ҳисоб. Вассалому алайкум.